ҳамидаи 18 сола аввалин духтари ҳайкалтарош дар донишкадаи санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон орзу дорад бо сохтани пайкараи модар маъруф шавад. вай дар зеҳнаш аллакай тарзи тақдими ин пайкараро шакл додааст ва мехоҳад ин образи ӯ таҷассумгари симои як зани тоҷик бошад. ӯ мегӯяд сохтани чеҳраи инсон як кори хеле душвор аст, вале маҳорати калони ҳунарманд ҳам дар ҳамин аст ки симои инсонро на танҳо дар роҳи тасвири зоҳираш, балки бо ифодаи хислатҳои ботинии ӯ ифода карда тавонад. ба бовари ӯ танҳо дар он ҳолат ҳунари пайкарасозон қадру қимати баланд дорад ки бо назокат ва ҳунари баланд офарида шуда бинандаро ба андеша водор кунад. برای دختر این کارها میگن نمیشود، اما بر من خیلی پسند است و من میخواهم این کسب رو آینده دوام دهم و این اختصاصم رو ترک نمیکنم و آینده یک نقشه دارم یک کارخانه خود رو داشته باشم و پس آن به همچون نقش زن رو در جامعه باز اختصاصی هیکل‌تراشی به یک مرتبه برسونم. ҳамида дар миёни 20 писари ҳамсабақаш танҳо духтарест ки дар устохонаи донишгоҳ ҳунари ҳайкалтароширо меомӯзад. вай мегӯяд дар оғоз волидонаш зид буданд ки ба қавли онҳо духтарашон бо омӯзиши як ҳунари мардона машғул шавад, вале вақте диданд ки дили ҳамида ба ин кор гарм шудааст ва ӯ дидгоҳи эҷодии худро дорад, интихоби ӯро дастгирӣ карданд. пеш аз ҳама расму хуб кашад و آناتومی رو خوب بدوند و سان وای میتواند یک چنین شکلی هیکل را ساخته تواند. پیش از همه برای که این کسب رو ادامه دهی یا وای داشته توانی، پیش از همه شوقی خود انسان در اون شوق داشته باشد و این کسب رو ادامه دهد. ҳамида мегӯяд ба сиёсат кор надорад ва орзу дорад ки метавонад ба унвони як ҳунарманди воқеӣ эҷодкори озод ва мустақил кор кунаду танҳо образҳои дар зеҳни худ парвардаро бисозад. ба гуфтаи ӯ ҳарчанд пайкарасозон ҳам мисли дигар эҷодкорон дар ҳар давру замон дар хизмати ҳукумат ва давлат ҳастанд. ҳамида ва ҳамсабақонаш мегӯянд тафовути дарси онҳо аз наслҳои пешина дар ин аст ки тибқи барномаҳои донишгоҳ ҳоло барои онҳо бештар омӯзиши осори ҳунари миллӣ ва ҳам байнулмилалиро меомӯзонанд. умуман дар зан мушкил мебошад. ягона зане ҳаст ки дар мобайни 20 нафар ҷавон як ҳамин кор ва фаъолият мекунад. аз ӯ чанд бор пурсон шудем ба ту мушкилӣ нест. дар ҷавоб он гуфт ки ман ҳавас ки дорам, орзу ҳавас дорам, бояд ба мақсадам расам. орзу ҳавас ки бошад, зан мардум дар ҳама кор зан мардум қодир аст. донишкадаи санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон 2 сол пеш дар заминаи кафедраи рассомии донишкадаи давлатии санъати Тоҷикистон таъсис ёфт ва имрӯз беш аз 20 нафар ин ҷо ҳунари ҳайкалтарошӣ меомӯзанд. устодони ин муассиса ҳам бовар доранд ки аз миёни ин ҷавонон ҳунармандони воқеӣ тарбия мешаванд ва фардо ҳунари миллии худро дар арсаҳои баланд муаррифӣ хоҳанд кард.